Ба номи он ки дил кошонаи ӯст. Ва ассалому алайкум. Чун ассалому алайкум ки гуфтем, ҳам ба шумо ва ҳам ба кулли тамошобинон саломатӣ хоҳон ҳастем. Чандин нафарҳо хоҳиш мекарданд, ки агар содда карда фаҳмонем, якҷоя моро бубинанд. Ин як орзуи мухлисон буд. Худкушӣ барои ман аҷиб, ки чаро то ҳамин рӯз бузургон касе дар ҳамин бобат на шеър навиштааст, на ягон гуфторе ҳаст, на чизе нест. Ба номи Худованди ҷонофарин, ҳакими сухан дар забон офарин. Дуруд ва раҳмати Аллоҳи меҳрубон бар ҳамаи он касоне, ки моро мебинанд ва моро мешунаванд. Ва бисёр Аллоҳро сипосгузорем, ки шумо бар ин нафарҳое, ки мекобен, ҷустуҷӯ мекунен, роҳҳо меёбен ва аз нафари шумо дар бисёр як суолҳое, ки муҳим ва зарур аст, ҷавоб мегирен. Мегӯяд: илм агар андак бувад, хораш мадор, чунки дорад илм қадри бешумор. Оли суоле, ки шумо карден, манам дар ҳамин фикр рафтам, манам дар ҳамин фикр рафтам ва дар зеҳнам гузаронидам, ки оё манам хондам китоберо, ки аз шуарои, мисол, маосир бошад, донишмандои маосир бошад ё барномаеро, ки аз донишмандҳои ҳамин аср хос ба ҳамин мавзӯи худкушӣ. Мақсад, ростӣ, ин қадар андеша кардам, ки чизе дар зеҳнам наёфт. Аз ин лиҳоз ин суоли шумо суоли бисёр ба мавриде ҳаст, барои он ки ҳар як дард муайян шавад, ки иллаташ дар куҷое. Мо наметавонем, ки як одама чашмоша сирх бинем, бигем чашмдардай. Агар пеши табибам ки равӣ, аввал фишорта месанҷа, мега шояд фишор дошта бошад. Дарҳол, гӯем, ҳамун доруҳое, ки барои чашма, тез барои мо, мақсад, дастур наметиҳанд. Манам андешаи ман ҳаминай, фикри манам ҳаминае, ки барои пешгирии худкушӣ мо ҳақ надорем, ки рафтан нафаре, ки сабаби ин ҳодиса шудааст, фақат вая маломат кунем, ки ту сабаби худкушии ин духтар шудӣ, ё бачаеро, мисол, ё духтареро маломат кунем, ки ту сабаби худкушии ин ҷавон шудӣ. Ман чизи худ магӯям. Мо агарчанде ки қонун ҳаминай, ҳар касе, ки дар кадом коре сабаб шавад, ӯро ҳатман ҷазо метаҳанд, вале барои пешгириш ин кифоя намекунад. Барои пешгирӣ чаро вай даст ба худкушӣ зад? Чаро ба қадри ҳамон ҷоне, ки ҳатто ҷаноби ҳазрати Алира вақте гуфтанд, ҳамин ҷони инсон арзишаш чӣ миқдорае, мақсад, агар ба маблағ гардонӣ ё ба моли дунё гардонӣ, гуфт: ҷаннат чӣ миқдор арзиш дорад? Ҷон, гуфт, арзиши анам ҷанната дорад. Аку ҷанната ҳеҷ кас арзиш монда наметавонад, ки ира мо гӯем, мақсад, фалон фалон маблағ арзиши ҷаннатай. Зин лиҳоз, вақте ки ҷон ин қадар арзиши баланд дорад, бояд мо водор кунем мардума, ки ба қадри ҳамин арзиш расанд. Чӣ гунае ки имрӯз дар мо вақт арзиш надорад. Ман хеле ки сафарҳои хориҷа доштам, мардума медидам, чӣ гуна ин пешои мо агар як об мондагӣ бошад, дар пеш ҳатман як газет буд, ҳатман як маҷалла буд, ки ин тараф бояд барои чойша нӯшидан як варақи ира мехонд, баъд чойша менӯшид. Яъне арзиш дошт, ҳар як вақти ҳамо одам арзиш дошт, зеро ки вақт оли. Ман ана дидум, ки мегӯяд, Франклин гуфтааст, ки як одами донишманд гуфтааст: вақт ин пул ҳаст. Вале ман имрӯз аз рӯи хондагиҳое, ки аз асарҳои динӣ дидам, касе гӯяд, ки агар вақт пул ҳаст, дар ҳаққи вақт зулм кардагие. Зеро агар мо муқоиса кунем, вақт, вақта хазина карда намешавад, лекин пула хазина карда мешавад. Пула ба касе қарз дода мешавад, вақта дода намешавад. Пул аз қади роҳ ёфта мешавад, лекин вақта ёфта намешавад. Зин лиҳоз, бин, арзиш, гап сари арзиш меравад. Барои ҳамин ҷонам арзиш дорад. Мо ҳаминро бояд ба мардум дононем, ки ҷон арзиш дорад. Якумш, ба қадри ин неъмат бирас. Дуюм, бин, Аллоҳ чӣ қадар меҳрубон мегӯем, Худои меҳрубон. Ман дар куҷое шунидам, бисёр Аллоҳи меҳрубон мегӯянд. Ҳамин Худои меҳрубон, сураи муборака дорем, Нисо, хос барои занҳо. Оли Қуръонро бинен, сураи Нисо дораду сураи Риҷол надорад. Барои мардҳо сура наомадааст, лекин барои занҳо сура омадааст, махсус сура. Дар ояти 29 Аллоҳ мегӯяд: «Вала тақтулу анфусакум, инналлоҳа кана бикум раҳима». Худо мегӯяд: ин ҷоне, ки ман барои ту додам, иро ҳеҷ гоҳ ту мақсад аз байн набар, аз байн набар. Инналлоҳа кана бикум раҳима, зеро ман бар ту бисёр меҳрубонам. Ман Худои меҳрубоне ҳастам, ки намегузорам тура, ки ҳамин ҷона ту беарзиш кунӣ ё ҷоната аз байн барӣ. Ман намехоҳам ира. Зин лиҳоз, ҳар кореда, ки Аллоҳ далолат кард, Диловар бародари азиз, донем, ки Худо мегӯяд: ман аз шоҳрагам ба ту наздиктар ҳастам, ман аз падару модарам дида бо ту меҳрубонтар ҳастам. Зин лиҳоз, мо агар аз ҳамин нуқтаи назар агар кор бигирем, ки ин шояд ин мусоҳибаҳои мо, бародарои азиз, агар шабанрӯзан бошад, нафарҳое, ки гӯш кунанд, гӯш кунану аз ин лаҳзаҳои мову шумо истифода баранд, ман гумон мекунам, ки иншоаллоҳ инҳо дарк мекунанд, дарк мекунанд. Бинин, мегӯяд Носири Хисрав, мегӯяд: ҳамчунон чун тани мо зинда ба об асту ҳаво, сармояи амр ду чиз аст: нафас ва об. Сухани хуб дили мардумро ҳамон обу ҳавост. Вале ан ҳамин суханҳои хубе, ки мебарояд, ҳамин ранги об ва ранги нафас барои мардум муҳим аст. Азизон мегӯянд, анамира гӯш кунанд, аз ин ино хулосаша бароварда метавонанд. Вале, Диловари додари ман бошӣ, ман гумон мекунам, ки ҳаминҳое, ки даст ба худкушӣ мезананд, аз хондани маҷалла ҳам, аз гӯш кардани ҳамин барномаҳо ҳам, фикр мекунем, бисёр дуранд. Нафаре назди бузурге омад, гуфт, ки ман мехоҳам даст ба худкушӣ занам. Ҳайрон шуд, гуфт, ки сабаб чист? Гуфт, дар зиндагӣ мушкилот дорам, ину он. Чун аксари мо ҳамин аст, мушкилӣ, душворӣ, ҳамун мусибата таҳаммул карда наметавонанд. Ягона роҳи наҷота дар чӣ мебинанд? Дар худкушӣ. Гуфт, чӣ шуд охир? Хай, сар кард ину он, муаммои рӯзгораша гӯш кард, гӯш кард. Гуфт, вақте ба дунё омадӣ, ҳамин муамморо доштӣ? Истод, гуфт, на. Па гуфт, бошад, худкушӣ кардӣ, ҳамин рафтӣ, оё ба худат мебариш? Фикр кард, гуфт, на. Пас чӣ ғам мехӯрӣ? Гуфт, Худо ҳеҷ касро ба қадри нотавоноияш имтиҳон намекунад. Ҳар чизе, ки ту аз уҳдаш мебароӣ, медиҳад. Чӣ гуне ки шумо гуфтед, охир Худо меҳрубон аст. Ҳамин қиссаҳоро мехонем, ҳаминое, ки бисёр шикоят мекунанд дар зиндагӣ, вай ҳамин як бузурга биёранд, ки роҳат дидааст. Як бузурга, чӣ бузурги дин аст, чӣ бузургҳое, ки ҳаст дар мо, ҳама дар зери. Акнун нигоҳ кунед, як чиз дигар аз паси ҳамон суруд, гӯё ки маъниш ҳамин аст: ҳамин чандин духтар худаша кушт. Як шоири дигар, нависанда. Эронӣ, чун аз Эрон рондан пас аз ин ва номашро зикр накунем, ва худ ҳам даст ба худкушӣ зад. Вақте ки роман, вақте ки китобҳо менавист, ҳар касе ки мехонд, агар иродаш мустаҳкам вай набошад, то куҷо даст ба худкушӣ мезад. Аз ин сабаб ӯро аз Эрон ронданд. Худи Тоҷикистонро гирем, худкушиҳои мо аз сабаби чӣ аст? То он даме ки ба илми кӯчикамон медонем, ё қарздор мешаванд, хусусан ҳамоное ки ба қимору ё чизе ки пули калон мемонад, дигар роҳ надоранд, бисёр дидаем, даст ба худкушӣ мезананд. Ё мавзӯе ки пас аз ин хоҳем суҳбат кард, духтаргиро аз даст медиҳанд, ба хотире ки номусу дигар чӣ кор мекунем гуфта, ваҳмшон зер мекунад. Бо дигарашро шумо шояд муфассалтар фаҳмонед. Азбаски ман, Диловар, бисёри маслиҳатҳое ки метиҳам, аз нигоҳи дин метиҳам. Ман аслан худам сирф одами диниям. Мана чӣ хеле ки баҳогузорӣ мекунанд, намекунанд, ман сирф одами динӣ ҳастам ва Аллоҳрам шукргузорам, ки ман аз ҳамин роҳ фақат роҳ мегардум ва намехоҳам, ки аз ҳамин роҳам мунҳариф шавам, ва Аллоҳро дуоам мекунам, ки ҳамеша дар ҳамин роҳ бошам. Ҳеҷ нафарҳое ки аз паямбарҳо оғоз шуда то нафарҳое ки шабанрӯзан мурчаро озор намедоданд, вале азият доштанд, азоб доштанд, мушкилот доштанд. Ман як замон тафсири Ҳусайнӣ мехондем. Ӯ вақтҳо ин тафсирҳои ҳозирае ки баромадааст, инҳо набуд, фақат тафсири Ҳусайнӣ мегуфтанд, аз Ҳусайн Воизи Кошифӣ. Бисёр тафсири зебоҳай, ҳозирам ман дорам. Он азизи Худо мегуфт, ки он рӯз ки обу хок бар ҳам задаанд, аз офариниши Одам гап мезананд, он рӯз ки обу хок бар ҳам задаанд, бар тинати Одам рақами ғам задаанд, холӣ набувад одами аз дарду бало, кин зарбати аввалин бар Одам задаанд. Офариниши инсон, мега, худаш аз ғам буд, дар хоки ҳамӯ худаш ғам олуда буд. Вақте падари шумо Одам ки ғамдор буд, вай дигар пушт ба пушт ин ғам то рӯзи қиёмат меравад. Ва Аллоҳрам нигаҳ кунем, мо 114 сура дорем дар Қуръон. Яке аз онҳо номаш Балад, яке Иншиқоқ. Инҳо пораи сиюми аз Қуръон. Дар якеш мегӯяд: لقد خلقنا الإنسان في كبد. Худо мегӯяд, мо инсона дар ранҷ офаридем. Оле ҳамун тангнои шиками модар худаш аз ҳамун ҷо оғоз мешавад ранҷ, то васеъ шудан ва то ин дунёе ки ҳақиқатан пур аз мушкилот аст. Ояте ки аз Иншиқоқ аст, мегӯяд: لتركبن طبقا عن طبق. Мо а як марҳала туро марҳалаи дигар мегзаронем. Вале тани сиҳату додум, бо беморат мекунам. Ҳозир бисёр вақтат осуда, ҳамта такя карда шидагӣ, и такягоро ай дастат мегирам. Бин, оле дар тинҷӣ зиндагӣ дорӣ, нооромат мекунам. Оле бисёр тезбини ҷавонӣ, инҳоро мегирам. Бин, а як марҳала Аллоҳ мега, марҳалаи дигар мегзаронам. Лекин гуфти шумо, мо дар Қуръон ҳамин вожаи калим, бигем, сабр 103 бор омадааст. 103 бор Аллоҳ моро фақат ба сабр ва ҳатто аз ҳама болотар медонӣ чӣ мегӯяд? إن الله مع الصابرين. Ман ҳамроҳи собироём. Бин, ман ҳамроҳтону. Ба Худо қасам, Диловар, агар ту аз ҳамроҳ будани ман хушнуд бошӣ, оё Аллоҳ ҳамроҳат боша, шод нестӣ? И чӣ қадр меҳрубонӣ аст, ки Аллоҳ ҳамроҳи ман ай. Оле мо дар китобҳо мехондем, ки бузургое ки мисол мегӯяд, дар хобу медидем, ки Худо меҳмонум шудааст. Ин бисёр инсона, медонед, ки тамоман як рӯҳи дигар мебахшад. Мегӯяд, ман ҳамроҳтум эст, э инсоне ки дар ҳамин мушкилотӣ. Ё мегӯяд: إن الله юҳиббу собирин. Ман собира дӯст медорам, ҳамротум ҳастум, на танҳо ҳамротум, бо дӯстат медорам. Барои ҳамин, додари мо бошед, Диловари азиз, ин ҳамин аст, ки мо ана аз ин далолатҳо, аз ин ранҷҳо мо як аслиҳа дорем, як аслиҳа, як яроқи бисёр бақуввате дорем, ки вақт ва замон ҳеҷ гоҳ ин арзиши ин яроқи моро, аслиҳаи моро гирифта наметавонад. Ин чи аст? Ин ирода ва имон аст. Бо тамоми ҳамин заҳматҳо, мушкилотҳо, мо бо имонҳои комилмон, мо бо иродаҳои мустаҳкамон мубориза бурда метавонем. Инҷа як шеър мегум, суҳбата дар шумо мебахшам. Хоҷа Ҳофиз мега: «Фиръавнро ба умр надодем дарди сар, зеро ки ӯ надошт сари дардҳои мо. Қорунро зи қудрати мо мамлакат расид, бин, Намрудро зи қудрати мо мамлакат расид, Қорун ғанӣ зи қудрати беинтиҳои мо. Мо парварем душману мо мекушем дӯст, касро чӣ заҳраест ба чуну чарои мо? Ҳофиз, ҳамеша сабр кун андар балову ғам, шояд ки ӯ раҳо кунад сари дардҳои мо». Моро ин бузургҳо ин хел насиҳатҳо карданд. Шояд агар касе аз амино огоҳ бошад, додари мо Диловар, ҳеҷ гоҳ даст ба ин кор намезанад, лекин ноогоҳӣ, бехабарӣ аз инҳо, мақсад дур будан, натиҷаш намин аст. Ман ира доим мегӯм, сураи Зориёт дорем, Қуръон мегӯяд: «Вазаккир фазаккир ва инна зикро танфаул муъминин». Шумо аз Қуръон мардума панд тиен. Ман дар хуни инҳо, дар вуҷуди инҳо ина ҷо кардагиам, инҳо ислоҳ мешаванд. Дидед, мардум, яъне худкушӣ роҳи наҷот нест. Якҷо будем, аз таърих вақте ки гап мезаданд, ин аллакай мо мавзӯи худкуширо яксо гузоштем, гумон мекунам, нуқта бас аст. Гуфтанд, пас аз солҳои 24 мо ҳоло миллат нашудем. Ҳамин ҳолоро дар назар мегирад, мардуми тоҷик миллат нашудааст, яъне мо қабила ҳастем, қабила ба қабила. Ва вақте ки таърихро чуқур варақ мезаданд, бисёр шикасту рехти мо аз сабаби ҳамин ноаҳл будани мо буд. Вақте ки душман меомад, Бухоро алоҳида меҷангид, Самарқанд алоҳида меҷангид, Фарғоно, ин тараф Хуҷанду ҳама бо ба якдигар кӯмак мекарданд, ки нозикиҳоро мефаҳмоданд. Ба ин хотир бузургвор мегуфт, ки зӯри мушт аз ваҳдати ангуштҳо ояд ба даст. Аз парешонӣ Худо моро нигаҳ дорад. Ҳамин замон дар байни мардум ё биёдан ҳамин ҷанги шаҳрвандиро бинед. Ҳамин аз 10 бузург суол накунем, ҳама мегӯянд, ки ҳамин ваи асосиш ҳамин буд: ту фалонҷоӣ, ту фалонҷоӣ, ту фалонҷоӣ. Аз ҳамин истифода бурдан. Маҳалгароӣ дар мо авҷ аст. Дар ин бобат дин чӣ мегӯяд? Таърихчиҳо гуфтанд, равоншиносҳо гуфтанд, ин ҳам як мавзӯи асосие ҳаст, ки мардум ниёз дорад. Ана ҳамин маҳалгароӣ байни мо хело зиёд аст. Мо аҳл нестем, ба якдигар бовар надорем, якдигарро пас мезанем. Ё ҳамин шабакаҳои интернетиам бинед, тамоми дигар ҷоҳо наворҳо медароед, як ҳавастон мебиёяд, аммо мардуми мо ҳама кунҷи якдигар мекӯбад, ки кӣ хатогӣ дорад, рӯш кунам ё ту. Умуман, дар бобати маҳалгароӣ чӣ гуфтанӣ доред ва дин чӣ мегӯяд? Ҳақиқатан, чӣ гунае ки дар ибтидо гуфтем, ки ин лаҳзаҳои нишасти мо бисёр лаҳзаҳои хубе ҳаст, бисёр лаҳзаҳои неке ҳаст, зеро дар куҷое ки агар бӯе аз Қуръон ё бӯе аз ҳадиси паямбар унҷа агар вақте паҳн шуд, хубиш дар чи аст, ки мегӯяд ҳузури ҳатто малоикаҳо ҳам мешавад. Мо инҷа ду нафар нестем. Ин суҳбати моро аз рӯи ахборе ки аз дин дорем, бисёре тӯдаи зиёде аз малоикаҳо ҳатто истифода мебаранд. Афсӯс, ки имрӯз ҳамун неъмати ақлеро, ки дар инсон додааст Худованд, аз ҳамун неъмати ақл истифода намебараду малоикаҳо ҳузур мекунанд дар ин маҳфили мову онҳо не, онҳо ба чизҳои дигаре пойбанданд. Зин лиҳоз дар ин масъала ҳам ман, Диловар, сафарҳои зиёд Русия доштам. Бисёр бародаро хоҳишҳои зиёд мекунану мо сафар мекунем. Ман яке аз мавзӯъҳое, ки ман ба худам мегузоштум, бояд ман якум дар боби чӣ гап занам, ду дар боби чӣ гап занам, ман ҳар як ҷоро меомӯхтум. Ва ин масъала ҳам дар Русия бисёр як масъалае гӯем, ҳамин ҳатто ман ногуфта меомадан, мегуфтанд: «Ҳоҷи бобо, ҳамин дар боби маҳалгароӣ ягон суҳбат кунем». Худо раҳмат кунад Муҳаммадсоҳиби Эронира ва як куллиёт дорад, мега: «Он нокасон, ки фахр ба аҷдод мекунанд, чун саг ба устуғон дили худ шод мекунанд». Як саге, ки як устуғона меёба, як устуғон, устуғонда дигар аку тарафш маълум ва ҳеҷ чиз надорад, ҳеҷ чи надорад, ба ҳамон вақт бисёр шод мешавад. Лекин дар мо ҳам вақте ки ман аз минтақаи худам як нафара меёбам, дигар давоғӯш мегираму бо баъзе ҳарфҳои беҷо дорем: «О, бӯи ватан мекунӣ, аз минтақаи хидмаю», гӯё дар ӯ бӯи ватанай биндак. Ҳо, мумкин ки ман дар дигар нафаре, ки аз дигар минтақа бошад, и ҳарфҳоро назанам, ки ту бӯи ватан дорӣ. Мумкин бо ӯ ҳамта як саломи хунук дошта бошам. Лекин вақте ҳамшаҳрии хидма гӯем, ака, аз зодаи бигзор Ҳисор бошад, Кӯлоб бошад, кадом минтақае бошад, вая дигар бӯи ватан мекунӣ гуфтаву и фарзанди падараю и фалоне гуфта, ин бисёр таъсири бисёри бисёр бад дорад. Чӣ хеле ки ҳамун як саге, ки як устуғони нодаркора ёфту шод шуд, айнан ин кори мо чизи ҳамунай: шодии бемаврид, шодии бемаънӣ, шодие, ки дар дунболаш сад офату ғаму балоҳо дорад. Ин шодӣ нест. Барои ҳамин ман як сухани оли бинен, сураи Намл дорем. Намл гуфта мурчара меган. Худованд дар Қуръон сураи занбурам дорад, сураи мурчаам дорад, сураи говам дорад. Дар ҳамин сураи мурча, валлоҳу аълам, ояти 19 бошад, мега: «Я аюҳа намл удхулу масокинакум ло яҳтиманнакум Сулаймону ва ҷунуду ва ҳум ло яшъурун». Худо мегӯяд, ки вақте Сулаймон ҳамроҳи лашкарш меомад, як мурча аз суроқиш баланд шиду гуфт: «Эй мурчаҳо, сурохотонда дароен». Барои чӣ? Ло яҳтиманнакум, то Сулаймон шуморо омада истодааст бо лашкараш, вай намебинад, то шумо зери сумбаҳои аспҳои оно намонед. Баъд ман тафсира нигоҳ кардам. Худо раҳмат кунад донишмандора. Онҳо мега: агар як мурчара бин, ки як мурча метонист, ки онҳо дунболи кор буданд, машғулият буданд, онҳо эҳсос накарданд, ки Сулаймон омада истай, метавонист, ки онҳоро хабар накунад, худ танҳо дар дохили сурохаш дарояд ва аз ин офат наҷот ёбад. Лекин ҳамаро фарёд кард: «Ҳаматон дароен, зеро зери пои аспҳои Сулаймон намонем». Бинен, ин далолат ба чӣ мекунад, Диловар? Далолат ба ваҳдат намекунад, далолат ба сарҷамӣ намекунад. Агар ман дар Московам ки бошум, вале аз ҳамаи минтақа бошад. Дар ҳамин паспорти ту нависондагие, ки Диловар зодаи Хуҷанд аст, Ҳоҷи Мирзо зодаи Кӯлоб аст. Мақсадда вай аслан дар ҷои аму национальность аш тоҷик омадагиай, фақат тоҷик. Диловар тоҷик аст, Ҳоҷи Мирзо тоҷик аст, мақсад фалонш тоҷик гуфтагӣ. Дар ҳамун ҷо ҳатто наомадааст, ки мо аз кадом қабилаем. Барои ҳамин, ҳақиқатан, агар ҳамин қабилагароиҳои мо бошад, ҳамин маҳалгароиҳои мо бошад, ман нафари худма дар як тараф, вайш нафари хича дар як тараф. Ман ҳодисаҳо дидум да, Диловар, ман аз чизҳои дидагим. Вақте дар як завод, бигем, як бачаҳо як минтақа кор мекарданд, ман медонам, ҳатто ком минтақа буданд, як нафари онҳо вақте ки мерафт хонашон, нафарҳои бекор аз дигар минтақаҳо буд, вале вай намегирифтанд. То аз минтақаи худшон наоя, намегирифтанд. Ин бечора 2 моҳ, 3 моҳ шуд, ки аз инҷа зангш мезанад: «Ягон маблағ равон кун». Бекор мега, дар кор намегираш. Барои чӣ? Барои ки ту аз минтақаи мо нестӣ. Ина як шумӣ ҳамин. Баъд чӣ гуна ҳамин мардакеро, ки дар кор намегиранд, и ҳамун минтақаро дӯст дорад? Аз ҳамиша аллакай бадбиниҳомон сар мешавад, ки эй, ӯ фалонӣ, э, даф ки онора, бадбахтан оно. Барои чӣ бадбахтанд? Ина, марҳамат, ҳамин қабилагароиҳомон, маҳаллагароиҳомон ҳақиқатан моро миллат намекунад. Диловарҷон, ислом ҳар гоҳе ки мегӯяд «я айюҳаннос», бинед, тамоми оятҳое ки мехонӣ, фақат «эй мардум», «эй мардум», «қул аъузу бирабби ннос», фақат мардумай. Тамоман на ишора ба ягон, ҳатто агар чанде ки ҳамин Қуръон ё паямбар агар бо забони арабӣ бошад, ҳатто аз Қурайшу арабам ки бошад, ҳеҷ гоҳ таърифи араб дар Қуръон нарафтааст, нарафтааст. Ҳатто мегӯяд Лоҳурӣ, мегӯяд Муҳаммад Иқбол: «Биё, э беадаб, худро адаб кун, мусалмонзодаи, тарки насаб кун. Бин, бин, ба ранги аҳмару хуну рагу пӯст араб нозад, агар тарки араб кун». Мо наметавонем бо қабилаҳомон ифтихор дошта бошем. Худо дар Қуръон, медонем, ки ифтихори моро дар чӣ гуфт? Гуфт ки «я аюҳаннос». Аввал Худо мега: «Эй мардум, инна халақнокум мин закари ва унсо». Худоро бин, ҳаматон фарзанди як падар ва фарзанди як модарем. «Ва ҷаалнокум шуъубан ва қабоил». Ман шуморо шуъба шуъба, қабила қабила кардам. Барои чӣ? «Литаарафу». Барои он не ки ту бугӯй мо фалониему, мо зуртарему, мо пулдорему, мо ҷои кор дорем. Не, мега Худо, мега: барои чӣ ҷидо ҷидотон кардам? «Литаарафу», то ки бо якдигар рафту омад кунем, бо якдигар, мисол, дӯстӣ кунем, бо якдигар хешу таборӣ кунем. Баъд охирда мега: «Инна акрамакум индаллоҳи атқокум». Аз ҳама да муҳтарами шумо пеши ман касе аст, ки аз ман метарсад. Ин аст далолати динмон, бародари азизи ман. Ки ислом ба зоти худ надорад айбе, ҳар айбе ҳаст, дар мусалмонии мост. Мисоли оддӣ: вақте ки аз вилояти Суғд ба Душанбе меомадам, ронанда, ҳамун таксист, гуфт: «Ман автобусчӣ будам, ман автобусчӣ будам». Аввал дид, гуфт ки чаро риш мондӣ? Ман гуфтам: «Рости гап, на домулло ҳастам, на чиз, аммо ҳамин одат, ҳамчи як рамзи маъқул». Баъд гуфт ки ман бисёр дилам мондааст, бинам нороҳат шуд. Баъд фаҳмидан дар кор, ки чӣ шуду хел. Баъд пурсидам ки амак, чӣ шуд? Гуфт: «Ҳамун замон ман автобус мерондам», гуфт, «аз ҳамун куҷои ҳамин минтақаҳои ҳамин тараф, замони ҷанг бисёр ҳамун ришдорҳо автобуса медоштанд». Мегуфт, медаромаданд, рӯйрост мегуфтанд: «Ҳамин духтар шиштааст, нишастааст», мега, «ҳаминате, ҳол мо фаромода як кор мекунем». Баъд ист баромада, яъне як рафторҳое, як корҳое мекарданд, ки дар назари ҳамун мард мебинад, касе ришдор аст, нороҳат мешавад, чун мегӯяд, ҳамун замон ба ёдам меояд. Бисёриҳо аз дин истифода бурдан, истифода мебаранд ва дина хор карданд. Бигзор шумо бародари мо бошед, бигзор шумо додари мо бошед, зеро ки ман дӯст медорам, ки ҳамин нафаре бошад, ки барои беҳбудӣ, фақат барои беҳбудӣ. Ман ҷонибдори инон. Ин ҳодисаеро, ки шумо нақл кардем, ё нафрате, ки вай гуфт, ман аз риши шумо дорам, андешаи ман, вале ман оварда ира ба ҳадис, ба оятам, ҳатто ба шумо мисол баён мекунам, ки шумо донед. Мегӯяд Румиро бинед, чӣ мегӯяд Ҷалолиддин: одамиро на ба нутқу, на ба ришу, на ба ҷон. Тутиям нутқу, бузам ришу, харам ҷон дорад. Чаро ин суханаи ҳазрат? Агар ҳозир ман шахсан, мавлавӣ не, ман як каса гӯям, бузам риш дорад, оли чанд қа одам аз ман хафа мешавад. Ин риша ба буз нисбат дод, ки ина ман нагуфтам, лекин дар зери сухани ин ҷаноб маъноҳо, бародари азиз, шудааст. Ҳамин соҳибе, ки ман қаблан пеш номша гирифтам, мега: махӯр соҳиб фиреби фазли амомаи зоҳид. Дар болои сари як одам як саллаи калона дидӣ, фиреб нахӯр, ки ҳама дар ҳаминай. Махӯр соҳиб фиреби фазли амомаи зоҳид, ки дар гумбад зи бемағзӣ садо бисёр мепечад. Гумбазода як бор буда, як ҳа бугӯ, 10 бор ҳа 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 садо метад. Ҳеҷ чӣ надорад дарунаш, гумбази калону садо дорад. Барои ҳамин, ҳақиқатан, Диловар, бародари азиз, бадбахт аст он касе, ки аз ислом суистифода мекунад. Бадбахт аст вай, аз ислом суистифода мебарад. Ислом дини сулҳай, ислом дини ҷанг нест. Боязиди Бастомӣ, Бастом, тасаввур кунед, вақте Эрон меояд, намояндаҳои дина корша бинед, аз инҷа як миқдор ҷав мехарад, меравад Бастом, Ироқ. Вақте мекушояд, мебинад, дар дарунаш як мурчаай. Мегӯяд: ман ин мурчаро беватан кардам, ин ватанаш Эрон буд. Мебандад, гирифта ҳамонро, чанд рӯзе ки набошад, оварда бо дар Эрон, аз ҳамон ҷое ки гирифтааст, ҳамон ҷо ҳамонро таслим мекунад. Бародар, ин Боязид аст, ин намояндаи дин аст. Дина мо дар ӯ одам тасаввур карда метавонем. Барои як мурча, бародари азиз, ин одама ба хотири дин беватан мекунӣ. Кардан дар Сурия, дидем, пеши пои одамои бедин да афтида, ки мара дар як гӯшаки ватана ҷо кун. Чаро ай мусалмон гирехтанд онҳоро? Ман мусалмон намешуморам, Диловар. Барои ҳамин мегӯм, ки дар сурати одам ислома тасаввур кардан дар кор нест. Агар мешуд, паямбара мегӯ: инналлоҳа ла янзуру ила суварикум вала ила амволикум, валокин янзуру ила қулубикум. Паямбар, ҳадис, ҳадиси Муслим, Абу Ҳурайра ривоятш мекунад: Худо дар чеҳраи ту назар надорад, дар молат назар надорад, қалбат назар дорад. Зин лиҳоз манам ҷонибдори ин ҳастам, ки аз дин истифода набарен ғаразҳои нопоки худтона. Хеле ки як одам бадани ҳамита, гӯем, ноолуда дорад, меяд, дар танаи поки ман худша мемолад. Ин корро бояд накунем, ин корро накунем. Бо номи дин мардума нафиребен. Дин ин нест. Дин ҳамеша хайр мехоҳад, дин ҳамеша оромӣ мехоҳад, дин иборат ай насиҳатай. Дин ҳеҷ вақт гардани як одами номусалмона мо, Диловар, ҳақ надорем, ки як одам дин надора, эмон надора, ҳеҷ чиз надора. Пайғамбар мегӯяд, ки дар ҳадисаш, ки ҳар касе ки, агар як инсоне ки дин надорад, агар мавриди озор қарорш диҳад, фақат озонӣ мара озор додааст. Ҳазрат ба онҳо ҳатто муносибат дошт. Бар ҳамин имрӯз ҳақиқатан аз номи дин ки ҳамаи гап ҳаст, Диловарҷон, мардума мумкин ҳамин коҳишҳое ки дар динай бин, ана ҳамин саркӯбиҳое ки дар динай, ай пушти ана ҳамин нохалафоай, ҳамин саркӯбиҳое ки мешавад, бисёри мушкилотҳое ки мақсад дин ба ӯ рӯбарӯ мешавад, аз пушти анамин нафарҳое аст, ки вақте мешинанд, бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфта сар мекунанд ё ба номи Аллоҳ гуфта сар мекунанд. Ана аз пушти ҳамин нохалафо ҳам ин чизо шиданаш мумкин. Ман ина, Диловарҷон, ба Худо қасам гуфтесам, ин қасами ҳонисияй, ман ира хос ба хотири Худо гуфтам, барое ки ин чиза ман эҳсос мекунам ва ин чиза ҳис мекунам ва дин ман дӯст медорам. Намехоҳам, ки аз дини ман касе истифода барад. Дар дин нафарҳои ҷоҳиланд, ҷоҳилҳое ки бо кирдорҳошон имиҷи ислома вайрон мекунанд, вале мардум дар онҳо нигоҳ мекунанд, мегӯянд, воқеияти дин ҳаминай. Яъне дар асл онҳо ҳақиқатан душмани дин ба ҳисоб мераванд, зеро ки рафторҳо ва кирдорҳои онҳо ҳеҷ гоҳ ба дин мувофиқат намекунад. Агарчи дар назари мардум ӯ воқеият дорад, лекин дар асл ӯ нест. Манам аз ҳамин лаҳзаҳо, бародар Диловар, ман чӣ гуне ки дар ибтидо гуфтам, ман сирф одами динием. Боз мегӯям, ман ба ҳеҷ паҳлӯе хоҳиш надорам, ки назар дошта бошам ва ҳамин чиза барои худам интихоб кардагиам. Барои ҳамин ҳамеша як хоҳиши дигарам дорам, ки хо мардуме ки дар дохиланд, хо мардуме ки дар хориҷанд, бояд дар қалби ҳамаи мо як шиор ё як хоҳиш бошад, ки имрӯза ҳамин диёре ки мову шумо ҳастем, ватане ки мову шумо ҳастем, ира бояд мо обод кунем. Бояд барои ҳар як лаҳзаи нохубие ки агар ин диёри моро агар фаро гирад, тамоми вуҷуди мо бояд ба ларза дарояд. Нахоҳем, ки хо аз дохил, хо аз хориҷ касе